Ассалому алейкум, гузичаҳакоима. Ман хела шудам, ки шумо ирӯз маро дастгирӣ мекунед. Шумо диде ман чӣ хел фомилиёро куштам. Шумо диде чӣ хел ман умарали қувватова подстават кардам. Ина насиб боша бо акаша подставит менамизид имо гап задай. Шумо мебинед ки ман чӣ хел ҳаматаи ватан сир карда ба Россия равон дорам. Шумо мебинед ки чӣ хел ай Россия ҳазор мурда ҳар сол меояд. Шумо мебинед ки дар хонаҳотон свет нест, модари шумо дуду заҳри печкара дуд кашида ховад. Кӯдакҳои майда дар дуруни говра яхелаш айхна ки мебаранд ай дасти бесветӣ. Шумо мебинед ки тахминаи ма ҳамаро хурда гашта, корҳои ҳамаро ай дастш мегира. Шумо шунавида ки домоди ма қати Умаралӣ суҳбат кард, гуфт чизи шид чизам боз тоест ҷаноби олӣ мегзара. Шумо инам фаҳмиде бо маро дастгирӣ мекунед. Хай боше падхалимои ма. Ҳамин ки рафтан гиред ма аммо духтармада шумо метам. ё ки соли 2060 светона метам. сабр кунед бачаҳо. боше ҳама вақт қати ма боше. ҳама вақт. ташаккур.